ترسیدی؟ نترس ما فیرزای برندم. Короче, Никитон Сужик будет Россия чукна. Боят бы пора. Давай, раз, два. Ох, и ты кичо бы пари, ты падкала. Зарди. Алло, ча ма оз магазин дарем, чӣ бихарам? бачам я хона бигӣ я зан бигӣ ба бигӣ гум шаҷа падарла. Я вақт майда будем дар Тоҷикистон орзу мекардем ки барф бизанам, бобои барфӣ бисозем. ҳозир ай барф безорем дар инҷа. химо ранги бобои барфӣ штеки. дӯстони азиз, шумо медонед ки тоҷикон дар ҳама ҷо ғолиб мешаванд ба мисли Муин Ғафуров ва Нурулло Алиев ки номи Тоҷикистонро дар UFC баланд мебардоранд. ҳоло фурсати ту расидааст. Якxbet ба ҳамаи бозингарони нав бонус то 8000 сомонӣ медиҳад. танҳо промокоди ҳазлро истифода бар ва ба мисли қаҳрамонҳо бозӣ кун. ссилкаи зарурӣ дар комментария. коллеҷи тиббиро донишҷӯ бош. салому алайкум акаҷон. акаҷон шумо англисиро мефаҳмед? Кам. баъдтар мебинемат англисида чӣ хел мешавад? Goodbye. Не, goodbye намешавад, мешавад ки see you later. See you later. ё ин ки catch you later. Catch you later. медонисти ҳамин вариантро? Вот, фромош кардам. саломат боши ака. хоб نفهمیدم کی تو؟ Привет, девушка. و علیکم سلام. Как дела? تو تاجیکی را نمیدونی؟ Я понимаю, но не умею говорить. رنگ سگ مبدای او را میفهمم ولی گپ زدن نمیتونم. چشمکم بینم نشی دردی عشقم کم نشی نکن خارم آخی دوستت میدارم گت مرا Мегум бардоро бо кадом холашка пеш хайхов панкратини омез шаядиш бро ба шиками сах хорав. ин далбаёб ромад, далбаёбсан. Халёра далбаёбсан мегам. ҳамин муроҷиати ман дар баъзе аптекҳо да ин баъзе холашкаҳо мераванд дору мегиранд зда ягон сумели чай натин дар ҷои перестамол стиромон мисол ҳамин омез панкратин чизе ки шикама ҳал мекунад што гамтари далбаёбона шавад роҳру пӯшидай бовар намкунед хона ба ҳамед ки далбаёб хондаи эсаи равӣ сагпарону гиҷора нигоҳ дорем шумо Чорбоғи боло, ченор баландай. ما یه جا شما را دیدم شما وقت گنده مخلوش نمیرتون نمیتین زانو میکشی شرم حیا نیسته شما دا اکا نداری خیده دودار نداری در همین روزی روشن ایا بچه بگونه نمر بپرسی ما چه سید نمرو تا نویس چوه تیزب نیستم خود زنم یا هر دون دا پرابلم نمیشه وا دفعه گسپان باز جانش دمی یعنی تا نمر چی شده Давай с самого начала. لبخندی سفید دارم. اینا اوریجینال نو فیلتر اوریجینال. ассалому алайкум дӯстои азиз ба ҳамаи мо шумо маълуме ки дар тоҷикистон беҳад замин қимат шидагиаст
именои дар ҳами шаҳрро як сотиқаш 10-15 ҳазор доллар шидагай сабаби ҳамин ози хитон бинен ки дар чӣ будай. агар дар заминам бизанем нархи замини ҳамун территория 2 баробар қимат мешавад. ира чанд бор тамошо кӯ. мо ай ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин бародара ягон 3 сола 4 сола космос равон кунанд то ки ҳамин нархи ҳамин замин камтар поён фурояд. бо тоҷик бояд бипараку. акаҷон салфетка намехарӣ? гумшон қади ҳамин салфеткатон безор кардене. ҳамҷа миём як кофе бигирем бо қади пули салфеткатон кофем қимати бад меқавад. хаятам харак. гумшон қади салфеткатон. хай тоҷик бад парохи. Бандита бераҳмаш. Фиёнка дерсима. Ударику. Ҷоя ҳастам ки бовар намедидам ҷон. Шунги ҷон магин саховатай ҷоя намедон ҷоя. зи ман ранҷидаи саёди ҳуши ман. манзара бо забони англисӣ мешавад. Бас кине коза бумре бенамсо бре зам бигире не бенамсо. Бре зам бигире не бре бенамсо зам бигире. Ба Криштиану Роналдоюм. Ма Месси нестам. Баба Аллоҳ қасам намехӯрам болай немсе телефон ахшнайна. Апада та сигаретам бите. Хоб вазир. Бодарҷон, нама гапота шинавидам. 2 дона сигарет гуфтӣ. Ту худат медонӣ ки сигарет дар саломатии одам зарари калон дорад. Намешавад ки ба ҷои ҳамун 2 сигарет 2 дона нон бигирӣ хона бариву падару модарат хирсан шавад. Рост меги акаҷон. Апаҷон дар ҷои 2 дона сигарет 2 та нон тиен. ин акаҷон марамад. раҳмат акаҷон ки шумо ҳамаи одамро барои рост бурден. шумо бо ин мардои ақиқиёзи хеле каманд. шумо дар чӣ гирем акаҷон? Раҳмат. Мада 2 дона сигарет бигӣ. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегем подписаться кунед занҷиру қабиҷи қануна чилика бардорем. 361 волта райдер ванилен подарка да дуруни торта басои бузбала баробари гӯш кардани рап наҷм бакала адреналин да мағзи сарам баробари задани бит